Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мошини фурӯшӣ. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки дар комментария дархост карда будед, мо дар навори имрӯза якчанд намуд мошиниҳои дархосткардагии шуморо бари шумо пешкаш мекунем. Бародару дастгирӣ кардаи моро фаромӯш накунед. Ҳатман дар канали мо подписатсия кунед, то ки аз видеои ҳаррӯзаи мо бохабар бошед. Бародару, чӣ хеле ки мошиниҳо дар кортонад, дар комментария ҳатман бинависед. мо ҳатман дар наворҳои оянда баҳри шумо пешкаш мекунем. Мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. Бо диққатар то охириша тамошо кунед. Ҳатман фикротонро дар комментария бинависед. бародаро, як бори дигар такроран шава аз ҳаматон эҳтиромна хоҳиш мекунем ки канали мо навай, ҳатман дар канали мо обуна шавед, подписатсия кунед, то ки аз видеои ҳаррӯзаи мо бохабар бошед. Якум мошини фурӯшии мо ВАЗ 2115 соли бароришаш бошад 2003, объем мотори мошин 1.6, сӯзишвориш бошад танҳо бензин, коробка передачаи мошин механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархша бошад 16000 сомон. Гуфтаи соҳиби мошин ба рубли имрӯза гардонем 90000 рубл мешавад. Соҳиби мошин мегӯяд ки мошин срочно фурӯхта мешавад. сасияни мошин соза ҳозирашта, мақсад срочно сунда курай. номерош дар рӯи экрани телефона бародаро метавонед занг бизанед, маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дастрас намоед. мошини навбатии мо ВАЗ 2114 маладиёжния соли бароришаш бошад 2005, объем мотори мошин бошад 1.6, сӯзишвориш бошад бензин, газ, коробка передачаи мошин механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша бошад 20000 сомон. гуфтеса ки ба рубли имрӯза гардонем 112000 рубл мешавад. мошина сасияниш беҳтарини бадай, киногии бадай, мақсад тонировка дора. краскашам навай, балоношам дар ҳолати 80% қарор дорад. номерош дар рӯи экрани телефона метавонед занг бизанед, маълумоти бештара аз соҳиби мошин дастрас намоед. мошини навбатии мо ВАЗ 2107 соли бароришаш бошад 2003. мошина солиш навай карочи. объем мотори мошин 1.6, сӯзишвориш бошад бензин, газ, коробка передачаи мошин механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Ашт. нархша бошад 15000 сомон. гуфтаи соҳиби мошин ба рубли имрӯза гардонем 84000 рубл мешавад. соҳиби мошин дар бораи мошин ба мо маълумоти пурра додаги нест. бародаро метавонед номерош дар рӯи экрана занг бизанед, маълумоти хубтара аз худи соҳиби мошин дастрас намоед. хуб дӯстони гиромӣ, мошини навбатии мо ишан ВАЗ 2114, ишан киногии бадай, соли ишан навай бародаро, солиш 2005, объем мотори мошин 1.5, сӯзишвориш бошад бензин, газ, коробка передачаи мошин механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша бошад 14000 сомон. гуфтесай ба рубли имрӯза гардонем 78000 рубл мешавад. бародаро, хайр дидесем мошин чӣ хеле. номерои соҳиби мошин дар болои экране. марҳамат занг бизанед, харидори конкрет набошед. занг бизанед, маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дастрас намоед. дӯстони гиромӣ, ахирон мошини фурӯшии имрӯза Daewoo Tico ки соли бароришаш бошад 97 солай. объем мотори мошин 1.1, сӯзишвориш бошад бензин, газ, коробка передачаи мошин механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша бошад 13000 сомон. гуфтаи соҳиби мошин ба рубли имрӯза гардонем 73000 рубл мешавад. номерои соҳиби мошин дар болои экране метавонед занг бизанед, маълумотҳои хубтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед.